онҳо ба боварии бархе аз мардум даромада бидуни ҳеҷ заҳмат маблағи зиёд ба даст меоранд. касе онҳоро намебинад, суроғаи дақиқи онҳоро намедонад, вале онҳо дар ҳама ҷои шабакаҳои маҷозӣ ҳастанд ва орому бесадо пул ба даст меоранд. дуруд дӯстони азиз, дар ин давр дар атрофи яке аз мавзӯъҳои доғи рӯз баҳсу баррасӣ хоҳем кард. агар шумо шабакаҳои иҷтимоӣ ва умуман интернетро истифода баред, пас бо таблиғи ин гуна афрод борҳо рӯбарӯ шудаед. ба истлоҳи дигар онҳоро қаллобони интернетӣ мегӯянд. қаҳрамони мо низ ҳамин гуна як нафар аст. ӯ анқариб 20 000 сомонии худро аз даст дод ва биёед ба экран таваҷҷӯҳ мекунем ва қиссаи ба доми қаллобон афтодани ӯро мешнавем. марҳамат. чандин маротиба дар сомонаҳои интернетӣ рекламаҳо оиди маблағгузорӣ аз тарафи «Газпромро» дида будам. баъдан боред вақте дар фейсбук низ ҳамин реклама баромад бо видеоҳо, роликҳои зебо ва инчунин комментҳое ки дар зери ҳамон видео мондагӣ буданд, гӯё ки тоҷикон коммент мондагӣ ҳастанд, соҳиби пул шуда мегуфта. ва ман низ ҳамон бовар карда ба ҳамон сайт ворид шудам ва худро регистратсия кардам. баъд аз регистратсия ба ман шахси рӯззабоне занг зад, ба он кас суҳбат кардем ва пешниҳод кард ки ба воситаи WhatsApp ба он кас суҳбат кунем. баъдан ба воситаи WhatsApp суҳбат кардем, худашро муаррифӣ кард, корхонаашро ва ба гапҳои он кас ман бовар карда ҳамроҳӣ бо ёрии он кас суратҳисоби бонкӣ кушодем. баъдан баъд аз суратҳисоби бонкӣ кушодан ба ман рақами суратҳисоб равон кард, то ки ба он суратҳисоб маблағ равон кунам барои дар биржа савдо кардан. ва ҳамин тавр ман 2 маротиба 10 000 сомонӣ ба он кас равон кардам. камаш дар як баробар ки зиёд шуд, хостам ки маблағро ба худ гирам ва барои гирифтан он кас гуфтам ки ман бояд 1500 сомон дигар андозпулӣ супорам, он чизе ки дар аввали маслиҳат набуд. ва ба ин гап вақте ки он маблағро ки ман дидам, ба ин гап аллакай ҳаяҷон шуда, ба гапи он кас аҳамият надодам, оиди осиё дуруд гашт ва 1500 сомон дигар низ ёфта равон кардам ба ҳамон суратҳисоби ҳамон кас. аммо баъд аз равон кардани 1500 сомон дигар боз ҳар рӯз баҳонаҷӯи нав ба нав пайдо мешуд ва ягона мақсадаш аллакай маълум буд ки боз аз ман зиёдтар маблағ гирифтан гирад, ки дар натиҷа дар охир ман на маблағҳои равон кардаи худро гирифтам, на фоидаашро ва на инчунин 1500 сомоне ки ҳамчун андозпулӣ равон карда будам ба ҳамон суратҳисоб. мо бо ин афрод суҳбат доштем аз наздик, бо далелҳои гуногун нахостанд ки чеҳрашонро нишон диҳем, вале достони ба доми қаллобон афтоданашон ҷолиб буд барои ҳамаи мо. хуб, ман мехостам аввал бифаҳмам ки ҳамин қаллобии интернетӣ ба кадом нави гурӯҳҳои ҷиноятҳо дохил мешавад? бо ҷинояти қаллобӣ баробар карда мешавад ва аз рӯи кирдоре ки шахс содир менамояд дар интернет муайян карда мешавад ва дар ҳолати ҷой доштани кирдори ҷиноятӣ тибқи моддаи 247 яъне қаллобӣ ба ҷазои ҷиноятӣ ҷалб карда мешавад. бале, ва аз ҷониби дигар агар бубинем масалан он нафароне ки ба доми ҳамин шахсҳо меафтанд, хуб бо розигии худашон суратҳисоб, умуман маълумотномаи суратҳисобашонро медиҳем. хуб инҷо розигии тарафайн аст, мешавад инро ҳам ҷиноят гуфт? ӯ аз ҳар як ҳолат алоҳида баҳогузорӣ карда мешавад ва албатта дар бисёр ҳолатҳо аз ҷониби шаҳрвандон хатогиҳои ҷиддӣ роҳ дода мешавад ва бояд ки он рамз ё рақами корти худро ба шахси бегона надиҳад. вале мутаассифона шаҳрвандон аз надонистан ё ки ба фиреби як нафари дигар фирефта шудан рақам ё кортҳои худро равон мекунанд ва ба чунин мушкилиҳо гирифтор мешаванд. ва мо пеш аз ҳама мехоҳем ки дар бораи он қаллобоне суҳбат кунем ки суратҳисоби мардумро бо фиреб ба даст мегиранд ва ҳамчунин маблағи онҳоро тасарруф мекунанд. аслан ин гуна шахсон чӣ гуна шахсон ҳастанд ва чӣ гуна ҳамин корҳоро анҷом медиҳанд аз нигоҳи системаи бонкӣ? қисми зиёди ҳолатҳои қаллобӣ бо роҳи вишинг анҷом дода мешавад. қаллобон асосан бо таъсири психологӣ ба боварии мизоҷон даромада маълумотҳои шахсӣ, маълумотҳои кортҳои бонкӣ ва
ҳамёни мобилиро ба даст оварда маблағҳояшонро медузанд. Якчанд схемаи чунин ҳолатҳои қалобӣ мавҷуд ҳаст. Яке аз онҳо бошад ин дар сомонаҳои хариду фурӯш худро ҳамчун харидор муаррифӣ менамоянд. Яъне дар ҳолате ки вақте ки шумо моли худро ба фурӯш мемонед, қалобон ба шумо занг мезананд ҳамчун харидор. ваъда медиҳанд ки моли шуморо мехаранд ва рамзҳои шахсии шумо, рамзҳои махфии шумо ва маълумотҳои кортҳои шуморо талаб мекунанд. ваъда медиҳанд ки пулашонро мегузаронанд. дар ҳолате ки агар шумо маълумотҳои кортро пешниҳод кардед, маблағҳоятонро аз кортатон медузанд ва ғайб мезананд. ва ҳамин гуна таблиғҳо дар сомонаҳои хариду фурӯши дохилӣ зиёд шуда буд, хосатан ҳамин сомонтиҷӣ ва чандин нафарон низ дастгир шуда буданд. дар таҷрибаи вазорати корҳои дохилӣ чандин нафарон интернет қалобҳо дастгир шуданд аз рӯи кирдорашон. хеле ки пештар қайд кардем, ҷинояти интернет қалобӣ нест, вале аз рӯи кирдори содир намудаашон қалобӣ бошад қалобӣ ва дигар ҷиноятҳо бошад дигар ҷиноятҳо ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб карда шуданд. албатта ҳаст чунин ҳолатҳо ҷой доранд. ва системаи бонкии мо то чӣ андоза системаи муҳофизатӣ дорад барои бартараф кардани ҳамин қалобии интернетӣ ва банки миллӣ то чӣ андоза инро назорат мекунад? пеш аз ҳама бояд қайд намоем ки қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон алалхусус санадҳои меъёрии ҳуқуқии бонки миллии тоҷикистон талаботҳои ҳадди ақал барои таъминоти барномавӣ, таҷҳизоту технологияи истифодабарандаи ташкилотҳои қарзӣ муқаррар намуданд. инчунин стандартҳои байналмилалие ҳастанд ки дар онҳо талаботи ҳадди ақал нисбат ба таъминоти барномавӣ, таҷҳизот, рамзҳои истифодашаванда умуман дар сатҳи бехатарӣ стандартҳои байналмилалӣ ҷой доранд ва ҳар як ташкилоти қарзие ки бо ҳамин низомҳои пардохтӣ фаъолият мекунад, бояд ҳамин стандартҳоро дар фаъолияташ ҷорӣ намояд. масалан кадом стандартҳо? масалан дар соҳаи кортҳои пардохтии бонкӣ стандарти PCI DSS мавҷуд аст, яъне Personal Card Industry Data Security Standard. стандарти бехатарии маълумотҳои кортҳои пардохтӣ, соҳаи кортҳои пардохтӣ. ҳар як ташкилоти қарзӣ вақте ки ба ягон низоми байналмилалӣ пайваст мешавад, бояд аввал ба ҳамин стандартҳо таҷҳизоташ ва барномаҳояшро мувофиқ гардонад. бонкҳое ки дар тоҷикистон фаъолият мекунанд аввал иҷозатномаи бонки миллиро мегиранд. бале, хуб, яъне бояд ин чизҳо пешакӣ назорат шавад, пешакӣ тасдиқ шавад ва баъд иҷозатнома диҳад. ин чизҳо назорат мешавад. агар мо ба ҳамин ҳолатҳои қалобӣ агар таҳлил гузаронем, ягон маротиба ошкор нашудааст ки аз ҳисоби камбудии барнома ё таҷҳизоти ягон ташкилоти қарзӣ ҳолати қалобӣ рух дода бошад. бисёр ҳолатҳои қалобӣ аз ҳисоби дар сатҳи на он қадар баланд ҷой доштани саводнокии молиявии мардум рух додаанд. масалан ташкилотҳои қарзии молиявӣ барномаҳои фрод мониторинг, яъне мониторинги ҳолатҳои қалобиро истифода мебаранд ки аз рӯи алгоритмҳои додашуда барнома ба таври автоматӣ як қатор ҳолатҳои қалобиро ошкор месозад ва пешгирӣ менамояд. инчунин дар соҳаи кортҳои пардохтии бонкӣ, хусусан дар низоми пардохтии байналмилалии виза ки имрӯз бисёртар кортҳояш дар ҷумҳурии тоҷикистон фаъолият мекунанд, технологияи 3D Secure мавҷуд аст. махсусан инам барои пешгирии ҳолатҳои қалобӣ ҷорӣ карданд. фаъолияти ин технология чунин мебошад ки аз сабаби ки бисёр ҳолатҳои қалобӣ дар шабакаи интернет ба вуқӯъ меояд, ҳангоми гузарондани пардохтҳо дар шабакаи интернет аз дорандаи корт маълумотҳои иловагие талаб карда мешавад ки танҳо ба худи ҳамин дорандаи корт маълумотҳо маълум мебошанд. бубинед ҳамин системаро ӯ қадар сода кардани мо боиси он нашудааст ки мардум ба ҳамин гуна мушкилот гирифтор шаванд. чун дар замони муосир ин мушкили рақами яки тамоми дунё аст, на танҳо дар мо, ҳамто дар амрико ҳар рӯз ҳазорҳо шикоят мешавад. ҳамин гуна масалан ба мақомотҳои дахлдор ҳазорҳо шикоят мешавад. то дар давлатҳои пешрафтаи дунё ҳастем. бояд қайд намуд ки пардохтҳои ғайринақдӣ умуман ҳамин дар замони ҳозира яке аз сабабҳое ки мардум ба ҳамин чиз рӯй оварданд, ин боиси сабаби асосияш ин осон будани ҳамин пардохтҳо аст ва бо суръат гузаштани ҳамин пардохтҳо аст. яъне чӣ қадаре ки
ҳамин пардохтҳо осон ва босуръат мебошанд. аз ҳамин сабаб вақте ки агар муҳофизати ин пардохтҳоро чӣ қадар зиёд кунанд, дастрасии пардохтҳо маҳдуд карда мешавад. барои ҳамин як сатҳи миёнаро интихоб карданд ки ҳам дастрас бошад, ҳам бехатар бошад. қалобии интернетӣ роҳҳои мухталиф дорад. хуб якеашро мо дар оғози барнома гуфтем ки масалан маълумоти суратҳисоби шахсро мегиранд ва маблағро тасарруф мекунанд, вале дар шабакаҳои интернетӣ мо имрӯз таблиғоти дигарро низ мебинем. баъзе наворҳое ҳастанд ки асоси воқеӣ надоранд. масалан сохтакорона як нафарро бечораҳол месозанд ва ҳамин гуна наворҳо пахш мекунанд ва аз дилсӯзии мардум истифода бурда маблағ ба даст меоранд. албатта ҳар як сомона ё дигар торномаҳо ё саҳифаҳое ки ба чунин кирдорҳо машғуланд зери назорат қарор доранд. лекин мутаассифона имрӯз интернет хело пеш рафтааст ва на танҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон, балки дар тамоми ҷаҳон чунин мушкилӣ ки имрӯз айни замон дар Тоҷикистон ҳам ҷой дорад, дар онҳо ҳам ҳаст. албатта аз номи шахсиятҳои бонуфуз, аз номи дигар нафарони соҳаи бонк, соҳаи сиёсат, соҳаи фарҳанг, соҳаи соҳибкорӣ, шахсҳои маъруф истифода мебаранд ва ба мардумфиребӣ машғуланд. ва албатта чунин сомонаҳо ё саҳифаҳо зери назорати мақомоти ҳифзи ҳуқуқ қарор доранд. то андозаи корҳои пешгирикунӣ ҳам ҳаст, вале мутаассифона интернет фарох аст дига. интернет фарох масалан бубинед ки шахсоне ки баъзан ҳамигуна бозиҳоро, баъзан ҳамигуна эълонҳоро мекунанд, дар Тоҷикистон нестанд. онҳо аз як кишвари дигар меистанд ва ин гуна амалҳоро анҷом медиҳанд. мушкиле ҳам дар ҳамин аст ки қисмати онҳо дар Тоҷикистон нест. бале, онҳое ки дар Тоҷикистон ҳастанд ба ҳар ҳол назорат мешаванд. ба ҳар ҳол назорат аст. ва устод Саиф Мизроб низ тақрибан 2 сол пеш ба доми ҳамигуна қалабон уфтода буданд. як консерти хайравӣ таъсис доданд ва воқеан як консерти хуб буд. ман дар он ҷо иштирок кардам, вале мутаассифона ба доми ҳамин гуна афрод афтоданд. шояд аз дилсӯзӣ буд. авомфиребон масалан индивидҳоро, фардҳоро фиреб мекунанд. ҳаст тавре ки инҷа қайд карданд, чанд се намуди аслии авомфиребӣ ҳаст. ин фишинг, вишинг ва смишинг. шумо хубтар медонед, фишинг аз ҳамун калимаи фиш, лавит рибу, моҳи қапӣ аст, чангак партофтан. вишинг ба садо фиреб кардан аст ки шумо гуфтед занг мезананд. ва смишинг ин анамун тавассути смсҳо менависанд, паёмакҳо. мо ҳамроҳии шоира Раҳимҷон як консерти хайрия карда будем ва агар ёдтон бошад, ҳамун Диёрбеки писари як сарояндаи маъруфи мо касали вазнин буд. вақте ки мо консертро баргузор кардем, мутаассифона он кӯдак аз олам рахт бастанд ва мо хостем ки анамун пули ҷамъомадаро ба мардуми ниёзманд тақсим кунем. хуб як нафаре баромад аз Москав, як зани бечора менолиди, гирья мекард ки фарзанди ман ҳам зиёд вазнин аст ва ба ҳамин пул ниёз дорад. мо вақте ки пулро ба он нафари ба масал фарзандаш вазнин гузаронем ва пули калон ҳам буд, тамоман ғайб зад ва ҳамин гуна авомфиребиҳо зиёд мешаванд. он нафароне ки ин корҳоро анҷом медиҳанд ба қавле ҷои таълим гирифтанд. нафароне ки ба ин ҷиноятҳо даст мезананд, онҳо мардуми содаю бесавод нестанд. мушкил нест ки онҳо воқеан донишманданд. мушкил нест ки онҳо воқеан дониш гирифтанд. ҳамон мутахассисон ба онҳо дониш доданд, шахсияташона насохтанд. аз ин лиҳоз он донишро на ба манфиати мардум, балки бар гӯем ки бар хилофи арзишҳои инсонӣ истифода мебаранд. агар мо як аз усулҳои таъсиррасонии психологӣ бубинем, яке аз роҳҳое ки истифода мебаранд, истифода аз боварии мардум аст, аз арзишҳо. бо кадом роҳ истифода мебаранд? аз ба қавли аккаунти дигар одамро мешикананд, ё ки бо истифода аз маълумотҳое ки дар саҳифаҳои интернетӣ аз худаш ҷо кардааст, аккаунти намо вай мекушанд, боз мекунанд ва бо рафиқони ӯ дар тамос шуда пул қарз мегиранд. мутаассифона дар масалан доираи бачаҳо ки муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастанд аз мо дар Федератсияи Россия дигар кишварҳо, ҳамин чиз бисёр авҷ гирифтааст. усули дуюм, як усули дигаре ки бисёр истифода мешавад дар ҳамон интернет қалобҳо, ин ҷамъовари маблағ аст ки ин ҷо аллакай шумо ишора кардед.
استفاده میبرند از اعتقاد دینی و اصول سومی که استفاده میبرند خب این اصول باورکنونی است. ببینید فرض کنید امروز بعضا همون ویدیورولیک‌های کوتاه در اینترنت مخصوصا در فیسبوک چرخ میزنند که بسیار شخصان ابرومندی حتی سطح جهانی امروز همین این یک راه باورکنونی است. شخصیت‌های معروف روحانی بله استفاده از ابرو این را میگن اصول استفاده ابرو. یک نظرپرسی نیز میان مردم گذراندیم. خب بیاید به اندیشه‌های مردم نیز توجه میکنیم. ай номи газпром баромад мекунанд ки ахирон дар барномаи телевизионӣ эълон карданд ки дурӯғ мақсад бовар накунед. خودتان یگان بار با خودت هم چیز داد не ростиш дида будам ки дар интернет рекламааш намедидам ки вохӯдаги нестем. چی فکر داره درباره خیلی نفرانم فکرها мақсад вақт эълон кардаги дига фикри мон дар кор нест ва фикрам дар ахбор эълон кардан ахбори вазорати корҳои дохилӣ дурӯғ мақсад бовар накунед мақсад дарамо مقصد اینترنت فریب میکنن سون پارتوی میگه کارت ده مقصد سونشون میگیرن میدونم او بوری رو برو شده نه یگام رو نشدگیم نکی هم خیلی نفرایی که ای آدمو سون میدزن مقصد ای فریبگری استفاده برده سونشون میگیرن خیلی آدمو رو یوان محکم کنن باید مسئله تیار کردن کادرها اهمیت داده شود کادرهای ساحه آیتی تکنولوژی برنامه ریزی شخصانی که با برنامه کامپیوتر سر کار میکنن در مؤسسه‌های علمی و تعلیمی بیشتر جلب کرده شوند. خیلی کسی که رای داره اخبار داره در این باره میدونه که همین چیزا دروغ هستند، فریب هستند. بسیارتر جوانان باید که از این چیزا آگاه باشند. طرز کارهای فرماندهی را بیشتر کردن در کار اویدی به استفاده بردن شبکه‌های اینترنتی باید که بسیارتر آگاه شوند از همین چیزا با خبر باشند. مردمی که ندونه سوادی کم داشته باشه مقصد برای با همون میرود از او پول کنده میشه نه که من خودم که میدونم همون آگاه هستم نه که به راه نرفتم در همین جا هستم میدونم که حاضره از همین اینترنت از تمام سایت های اینترنتی با واسطه مردم پولی نقد کار کردن رو میتوانند. مقصد مردمی هست که از کودکی 4 ساله یا که 5 ساله سر کردگی تا 15 ساله در اینترنت هستند از آنها میتوانند پول خوب کار کنند برای همون مردم رو فریب میکنند. زنگ زدگیان برای الف خطی ایراسیا بود که جای زنگ زده بودن برای خیلی یک کد میامور ما در گپ زنی گفته. یعنی شما روبرو شدید؟ روبرو شدیم. باز چی ها میدونه چه خیلی واسطه های میخوای فریب کنی هست؟ خب باید مقصد با واسطه سامانتیجی هم خانه را میمونن آدم را فریب میکنن. خیلی حالت هم روبرو شدیم. خب چیکار کردید بچه؟ نه وای وقتی ما زنگ زدیم و سر اول خانه را نده пешаки گفتن که پول апартамент залог бутен ба мы фаҳмидем ки Это было очень давно, да. Было такое, когда по телефону мне кое-что предлагали, и я скинул на карту, потом этот человек исчез, даже номера исчезли. Поэтому на будущее советую, как бы сказать, встречаться лично и не вести с такой. پیشگیری کردن در کار لیکن من نمیدونم چه پیشگیری کردن ممکن اینترنت گشوده است هر کس میتواند که هر چی خواهد جایگیر کند آدمان باید خودشان حس کنند که با این چیزهای خیلی سبک ارزان هیچ وقت تیار چیز نیست همه چیز با مهنت است این چیزهایی که شوق آدمانی مهنت کردن رو نمیخواستگی رو بلند میکنند ذوقشان رو باید احتیاط باشند назари мардумро дидем аксари мардум аллакай огаҳӣ доранд вале ҳоло ҳам ҳастанд нафароне ки ба доми ин гуна афрод меафтанд маблағи зиёд аз даст медиҳанд хосатан нафароне гирифтори ҳамин гуна ҳолатҳо мешаванд ки ниёзманд ҳастанд ва камтар маълумоти интернетӣ доранд. Хуб оё ягон барномае ҳаст ки муайян кунад ки бештар кадом афрод ва кадом табақаи инсонҳо ба доми ҳамин гуна қалабон меафтанд? дар ҳақиқат чихеле ки дар боло қайд карданд вақтҳои охир аз ҷониби қалобон бисёр видеонаворҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ махсус дар фейсбук ва инстаграм
оид ба сармоягузорӣ ба ширкатҳои хориҷӣ пахш шуда истодааст. аз номи газпром низ ҳамин гуна як эълон пахш шуда буд, ҳатто аз номи бонки миллӣ низ баромад мекарданд ки бо бонки миллӣ мехоҳанд ки ҳамин гуна як лоиҳаи микросармоягузориро роҳандозӣ кунанд. бале дар ҳақиқат ҳам ин хел видеонавор пахш шуда буд ва пас аз баррасӣ кардан вақте ки мо огаҳ шудем, дарҳол аз ҷониби мо яъне як видеонавор ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон пахш карда шуд ва тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн карда шуд, то онҳо бархурдор бошанд ки ин чиз воқеи асосӣ надорад, яъне ин чиз дурӯғ аст. ва ғайр аз ин ҳам ҳамарӯза аз ҷониби шаҳрвандон ба мо муроҷиатҳо мешавад ки мо ба кадом ширкатҳо сармоягузорӣ кардем ва намедонем оё маблағро метавонем дубора яъне баргардонем ё ки не. ва баъд аз кадом табақаи ҷомеа ман мехостам инро битонам. нафароне ки бисёртар ба ин доми қалобон меғалтанд, ин нафароне ҳастанд ки аз гӯем хизматрасониҳои ғайринақдӣ хело ва хело кам бархурдор ҳастанд. яъне ки ин мумкин якум ё дуюм соли истифодабарии воситаҳои электронии онҳо аст. ҳангоми онҳо мебинанд ки нафарон яъне қалобон аз номи шахсони бонуфуз, ширкатҳои хориҷӣ ё ширкатҳои ватанӣ аз номи гӯем нафароне ки дар роҳбарияти олии кишвар фаъолият мекунанд, аз номи он нафарҳо ки видеонаворҳо пахш карда мешавад, онҳо бовар мекунанд ба ин лоиҳаҳо сармоягузорӣ мекунанд. муайян кардед ки кадом масалан сину сол бештар? бисёртар ин сину соли ҷавон аст, чунки онҳо бениҳоят бисёр аз шабакаҳои иҷтимоӣ истифода мекунанд. ҳастанд нафароне ки сину соли гӯем бузургтар, ба онҳо бошад фарзандонашон ё ки ҳамон хешу табор ақрабон мегӯянд ки ҳамин хел лоиҳа шудааст ва биёед маблағгузорӣ кунем гуфта ҳамон нафарони гӯем сину соли болотариро ба ҳамин чиз яъне ба ҳамин роҳ мебаранд, аммо намедонанд ки дар ҳақиқат ин амалҳои қалобон аст. асосан чӣ хеле ки қайд карданд, нафароне ки сину солашон аз 18 сола то 40 сола ба доми қалобон меғалтанд. аз 40 сола низ зиёд яъне ҳастанд нафароне ки ба доми қалобон ғалтадагӣ ҳастанд, лек шумораашон кам мебошад. қисмати зиёде ки ба мо муроҷиат мешавад, аз кортҳои бонкиашон маблағҳо гум мешаванд, ин қисмат ҷавонҳо камтаранд. ин ҳамун солхӯрдаҳоанд, ҳамун пенсионерҳо, нафақахӯрҳо дигар категория ки яъне фарзандошон дар Федератсияи Россия дар муҷирияти меҳнатӣ қарор доранд ва маблағ равон мекунанд. онҳо бисёртар фикри мо ки дар фиреб ба дом меафтанд. чӣ гуна қалобонро шиносем? ман мехоҳам аз намояндаҳои бонк суол кунам. қалобон асосан аз хориҷа буда бо рақамҳои хориҷа занг мезананд, бо рақамҳои Федератсияи Русия занг мезананд ё ки бо рақамҳои шахсие ки аз рақамҳои мобилни операторои Тоҷикистоне мебошанд ки бо воситаи интернетӣ ҳамчун виртуални номер харидорӣ кардагӣ ҳастанд ва бо забони русӣ гап мезананд. вақте ки дар ҳолате ки ба шумо бо рақамҳои хориҷа занг мезананд, бо забони русӣ суҳбат мекунанду ва ба шумо ваъдаҳои маблағҳои калон мекунанд, ба инҳо бовар накунед. ба инҳо бовар накунед, телефонро хомӯш кунед ва аз номи ширкате ки муроҷиат карданд ба худи номерои асосии ширкат занг зада огоҳ кардан лозим аст. ман мехостам якчанд аломатҳои асосӣ, яъне аломатҳои асосӣ амалҳои қалобонро ҳозир ба шумо гуфта гузарам. аломати якум ин вақте ки ба шумо видеонаворҳо аз саҳифаҳои иҷтимоие ки на он қадар дер яъне ба ҳамин наздикӣ сабт шудан аз ҳамон саҳифаҳои иҷтимоӣ яъне таблиғ карда мешавад, яъне реклама карда мешавад. дуюм, даромади зиёд, ҳама вақт даромади зиёд онҳо ваъда мекунанд, яъне мегӯянд мисол агар шумо 1000 сомон сармоягузорӣ кунед, метавонед 18 ё 20 000 сомон дар давоми як рӯз ё ду рӯз ба даст оред. сеюм амал ин маълумотҳое ки гӯё ки зудтар бошад, ҷойҳои холӣ маҳдуд аст, яъне онҳо мехоҳанд ҳар чиз зудтар ҳамон нафарро ба доми худ гирифтор кунанд. ва чорум ин аст ки ягон хел шартнома ба онҳо баста намешавад, яъне ки онҳо фақат корҳои фаҳмондадиҳӣ мекунанд ва ҳамон суратҳисобҳоро ирсол мекунанд ки ба мо маблағгузорӣ кунед. ва
мумкин ки ҳолатҳое ҳастанд ки онҳо ваъда медиҳанд ки барои ҳар як мизоҷи нав оварданатон маблағи шумо дубора ё себора зиёд мешавад. Ин аломатҳои асосӣ аст ва ҳама вақт шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон бояд дар хотир доранд ки бехатари онҳо дар дасти худи онҳо аст. Агар онҳо ба ҳамон қалобон сармоя гузорӣ накунанд ё маълумотҳои корти худро ба онҳо пешниҳод накунанд, ягон фард наметавонад аз кортҳои онҳо маблағ тасарруф кунад. ҳастанд нафароне ки ба доми қалобон ғалтидагӣ ҳастанд ва ба мо муроҷиат мекунанд. Мо якум корҳои тавсиядиҳӣ, фаҳмондадиҳӣ мегузаронем. Ҳастанд ҳолатҳое ки як намуди қалобӣ нақл мекунам. Бо воситаи рекламаҳои Газпром вақте ки одамонро фиреб мекунанд, шаҳрвандон мефаҳманд ки онҳоро фиреб кардагӣ ҳастанд, худсарона медароянд дар интернетҳо роҳи ҳалли ҳамин масъаларо ҷустуҷӯ мекунанд. Яъне менависанд ки дар ҳолати дучор шудани ба чунин ҳолати қалобӣ чӣ кор бояд кард. Унҷода отсифҳоро мекобанд ва худи қалобон бошад дар омада отсифҳо мондагӣ ҳастанд ки ман ҳам фиреб карданд, лекин ман бо воситаи як ҳуқуқшинос маблағамро баргардондам. Гуфтам маълумотҳои ҳуқуқшиносро мондагӣ ҳастанд. Лек худи ҳамон ҳуқуқшинос бошад ҳам қалоб мебошад ки дуюм маротиба маблағ мепурсанд аз ин нафароне ки маблағ равон кунед. ҳуқуқшинос бале ман маблағҳои шуморо бар мегардонам мегӯянд. Барои ҳамин мо кӯшиш мекунем ки нафароне ки муроҷиат карданд занг занем, қатъиёшон ҳамкорӣ кунем, тавсия диҳем ки ба чунин ҳолатҳо дигар дучор нашаванд ва тавсия медиҳем ки боз ба мақомотҳои қудратӣ муроҷиат намоянд. ғайр аз нафароне ки муроҷиат мекунанд, боз нафароне ҳастанд ки ба доми қалобон ғалтидагӣ ҳастанд, лек муроҷиат намекунанд ба мо. Мо ҳаракат мекунем ки бо системаи бонкӣ худамон чунин нафаронро дарёфт кунем ва корҳои тавсиядиҳӣ гузаронида. Чӣ гуна мефаҳмед? Мо махсус гурӯҳи корӣ дорем ки худамон ба қалобон менависем ва суратҳисобҳои онҳоро дарёфт мекунем. Худамон дарёфт мекунем ва ҳамин хел мекунем ки дигар мизоҷон ба он суратҳисобҳо маблағ равон карда наметавонанд ва блок мемонем дурусто. Занг мезанем, мефаҳмонем ки равон накунед гуфта. Боз мо дар система метавонем тафтиш кунем ки кадом нафарон равон кардагӣ ҳастанд ба ҳамин суратҳисобҳо. Занг мезанем мо баъд тавсия медиҳем ҳар якта ҳамон нафарон. Вақте ки маблағ аз даст рафт, оё имкони баргардондан ҳаст? Дар бисёр ҳолатҳо маблағҳое ки равон мекунанд, ин ба суратҳисобҳои бонкҳои хориҷӣ мебошад. Мо ҳаракат мекунем ки бо ин бонкҳо ҳамкорӣ кунем. ҳар як ҳолати қалобе ки мешавад, мо ба чунин бонкҳо муроҷиат мекунем ки маблағ бошад ба мо баргардонед гуфта. Мутаассифона схемаи қалобӣ чунин ҳаст ки вақте ки мизоҷ ба корти хориҷӣ маблағро мегузаронанд, қалобон мегиранду аз маблағ як суратҳисоби дигар ба мегузаронанд. Аз ҳамин ҳисоб ғайриимкон мебошад ки маблағҳоро баргардонем. Ман фикр мекунам барои пешгирӣ аз фиреби худашон мардум бояд ҳамин ду корро ҳатман кунанд. Аввал ин ки ягон нафар ба шумо пул намедиҳад, ҳатто падаратон бошад, модаратон бошад, бе ягон заҳмат ине ки мегӯянд шумо пул гузаронеду мо маблағ шуморо метавонем шуморо бойтар мекунем, сарватмандтар мекунем, оқибаташ фиреб аст. Интернет ки фарох аст, интернет ки дигар дар тамоми дунё дастрасӣ дорад ва чуноне ки дар боло гуфтем, вақте ки маблағҳо аз Тоҷикистон берун мешавад, дигар имкони баргардонидани он нест. Чӣ роҳҳои пешгирӣ ҳаст ва чӣ пешниҳодҳо доред вобаста ба ин? Бояд низомҳои автоматикунонидашударо бояд беҳтар кунем. Аз соли 2021 то инҷониб даҳҳо роликҳои омӯзишӣ паҳн карда шудем ки зиёда аз 5.5 миллион нафарон тамошо кардагӣ ҳастанд. Ду намуди низоми автоматикунонӣ дорем. Яке аз онҳо номашро мо девайс мегӯем, девайс контрол мегӯем. Тамоман аз байн бурд ҳолати қалобие ки дар сомонаҳои хариду фурӯш мешавад. Ман фикр мекунам ки барои бартараф кардани чунин ҳолатҳои қалобӣ ҳар яктаи бонкҳо ҳамашон дар якҷоягӣ бояд корбарӣ кунанд,
корбарӣ кунанд ва мо ҳама вақт метавонем пешниҳод кунем системое ки кардагӣ ҳастем системаи бехатарии худамонро то ки якҷоя пешгирӣ кунем чунин ҳолатҳои қалубиро. Ҳолате ки қалубон ба шумо занг мезананд, боварии шуморо дору мешаванд ва шумо маблағ равон мекунед. Дуруст? Маблағ равон мекунед. Дуруст. Бонк қадамҳои пешро фикр мекунад ва мехоҳад ки агар ки як нафар ба доми қалубӣ дучор шудагӣ бошад, дигар нафарон бояд пешгирӣ карда шаванд. Барои ҳамин бехатарии система яке аз манфиатҳои асосии мо мебошад ки мо аллакай хело пешрафтагӣ ҳастем. Мисоли оддӣ, бисёр нафарон дучор мешаванд. Қалубон фиреб мекунанд онҳоро, мегӯянд ки ба ман маблағ равон мекунед. Мегиранд маблаға равон карданӣ мешаванд. Мо мегирем ҳамин маблағҳоро ман мекунем, баъд занг мезанему, мегӯем ба ин нафароне ки маблағатонро равон накунед, ино қалубон мебошанд. чихеле ки дар боло қайд шуд, аз ҷониби Бонки Миллии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо ҳама ташкилотҳои қарзии Ҷумҳурии Тоҷикистон якчанд видеонаворҳо тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ, расонаҳои хабарӣ пахш шуд ва вобаста аз ин бори дигар аз шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон эҳтиромона хоҳиш менамоем ки ба шахсони сеюме ки тавассути шабакаҳои иҷтимоии худро аз номи ҳар гуна шахсони бонуфуз муаррифӣ карда сармоягузорӣ талаб мекунанд, ба онҳо бовар накунанд. Рақамҳои кортҳои худро, рамзҳои махфие ки тавассути SMS паёмак ворид мешавад, ба онҳо дарҷ накунанд ва ҳама вақт дар ёд доранд, чихеле ки устод муҳтарам қайд карданд, яъне ки ҳамун маблағи бедарди миён дар ягон ҷо вуҷуд надорад. ҳадафи таҳияи ин барномаи мо ин аст ки ҳамин гуна масъалаҳоро ба миён гузорем ва ба ҷомеа пешниҳод кунем ва роҳи ҳалли онро ёбем. Мо имрӯз атрофи яке аз мавзӯъҳои доғи ҷомеа барнома таҳия кардем ва бо коршиносон баҳсу баррасӣ намудем. умедворем ки аз таҳияи ин барнома шумо низ маълумоти даркориро гирифтед. орзу дорем ки ҳамеша солиму бардаму тансиҳат бошед. ба доми қалубон нафтед. хайр.